ассалому алейкум дӯстони азиз. ҳоло бошад дар бораи лоиҳаи Faberlic Forever суҳбат мекунем. лоиҳаи Faberlic Forever аз соли 2019 аз тарафи топ директорони ширкати Faberlic рақами 1 дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи Ҷаъфарова Фарангиз ва Хафизов Алишер таъсис ёфтааст ва ҳоло бошад бо он мақсаде ки барои он ки одами навкор аз вақти нав аъзо шудагиш максимала поддержка бигирад, максимала корро бо осонӣ зудтар ёд бигирад ва ба натиҷаҳои баландтар зудтар барояд. Бо ҳамин мақсад лоиҳаи Faberlic Forever таъсис ёфтааст ва дар айни замон бошад дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 1 аст аз рӯи натиҷаҳояш. Яъне ки мо ба директорон хеле зиёд ҳастанд, одамое ки мебиёянд ба кор мисол корро сар мекунанд, зудтар ба натиҷаҳои баланд мебароянд. ин гуна одамҳо хеле зиёд ҳастанд, барои он ки мо системаи кории худамонро дорем. Яъне ки аз вақте ки шумо нав корро сар мекунед, мо аз нол ба шумо фарқ надорад мисол кора мисол мефаҳмен намефаҳмен, таҷриба дорен надорен, ин чизо тамоман фарқ надорад. мо ба шумо полностью зина ба зина аз рӯи системаи коримон ёд медиҳем. Яъне ҳар як омӯзишҳоя шумо метавонед ки бепул аз мо гиред, ёд бигиред, примои эфирҳо ба иштирок бикунед, дар бораи маҳсулотҳо маълумот бигиред, дар бораи пешравӣ кардан дар интернет маълумотҳо, омӯзишҳои бепул бигиред. ҳамаи инҳоро мо ба шумо бепул ёд медиҳем ва албатта ки барои командаи шумо ҳам мо дастгирӣ мекунем. Яъне ки одамое ки аллакай ба командаи шумо мебиёянд, онҳо ҳам метавонанд ки омӯзишҳое ки шумо гузашта будед, онҳо ҳам бепул ёд бигиранд ва гӯем ки тезтар пешравӣ бикунанд ва тезтар соҳиби даромадҳои калон шаванд. анами хел тариқи ҳар гуна группаҳои дастгирӣ, яъне ки мо хеле группаҳои гуногун дорем дар Telegram, дар WhatsApp. мо дар он ҷо ҳар гуна омӯзишҳо мегузаронем, ҳар гуна гӯем ки айнан примои эфирҳо мегузаронем дар бораи бизнес, маҳсулотҳо, дар бораи пешравӣ кардан ҳам дар интернет ҳам бе интернет. Яъне ки мо ҳар дуи намуди корро хеле хушрӯ медонем. чӣ хел шумо тариқи интернет бизнесатонро пеш мебаред, чӣ хел офлайн, яъне ки бе интернет бизнесатонро пеш мебаред. ҳамаи инҳоро мо ба шумо бепул ёд медиҳем ва ҳоло бошад мо шуморо ба лоиҳаи худ даъват мекунем. аъзо шудан бепул аст. шумо баъз ягон чиз масъулиятнок намешавед ва иншоаллоҳ ки ин қароре ки шумо қабул мекунед яке аз қарорҳои беҳтарин дар зиндагии шумо мешавад. шуморо дар лоиҳаи худ интизорем. саломату сарбаланд бошед.